Ассалому алейкум дӯстони азиз, сози нағзин саломатиё хубаи тамошобинони азиз, ҳозир як нуқтаи савдора ма шумода пешниҳод мекунам, тавсия метиҳам. Медонам ки бисёр касо мехоҳанд борои бренд, борои турки новинка пушанд. Марҳамат, анами нуқтаи савдо ҳама борошон тоза турецкияй, баъд ҳамаш коллексияи навая, беҳтарин новинкаҳо пешниҳод шудагиай ҷада духтарако, нархошам нархҳои нағзай. Марҳамат духтарако, анаи новинка абаяву курта. И бори бо навош. И пекай. Тагшам хе базови курта дораду, а абаяш бошад, мана и пек тоза. Нархино 1,5 сомонай бо арзон мешава. Марҳамат, аз ин чанд зор ҳаст. Бо омадаи пеш бинен хитом бовари дору маҳқултон мешава. Ҳиҷобои беҳад фасон доранд. Ози ҳиҷобошонам аз дохили дукон нишон метем. Размеро беҳтарин размерои балшимерка, маламерка ҳама намуд доранд. ҳоҷаҳода беҳад интихоб бисёр аҷада. Ана ёра бинен бори новинка. Ана ҳиҷоб. И чанд смай? Абая ҳиҷоб 1000 сомонай бо арзон мешава. Абая ҳиҷоб беҳад хушрӯ. Иш чӣ? Манаиям 1000 бо арзон меша. Бинен тоза бори турки, ина кори дастиян, ино аз ин расветка ҳастай духтарако. Мана биненда ба қад чихе хушрӯ. Мана намхе фасонакай 1000 сомон бо арзон меша. Борои оригинал. Мана инам анамун 1,5 диден. Ипек бои дига цветаш. беҳад хушрӯ 1,5 сомон бо арзон мешавад. Дар ҳақиқат ҳам сифати хубай. Медонам ки бисёриё бори тозара мекованд. Анами нуқтаи савдо биёен духтарако ҳастай. Бозори Корвон тарафи пажарка байни сеюму дуюм дарвоза 104 магазин. Ряди магазинаи шишагӣ мешава. Мана баъд двойко ҳастай. Двойкара хушрӯги шабинен духтаро. Турецки тоза. Мана юбкашкатяй нархи чанд айра? 700 сомонай бо арзон мешава духтарако. хушрӯги шабинен охе беҳад фасонай материалаш. Мана духтарако, ана иш шабинен. Ана иш бо фасон. И тройка ая. Ина юбкаш дарозай духтаро, костюм юбка. Мана бинен кофта. нархи чандай? 800 сомонай. И мана бо арзон мешава. Юбкашам хе дрози хушрӯ. беҳтарин. Айнаи курта чанд? Курташа бинен. Курта 700 бори новинка. Аҷоибот куртаи лёх ки оли качествои набхапида бинед медонед. Дар ҳақиқат ҳам духтарако, ман 700 сомон куртаи оригинал турецки шута мепӯшем. Ино ҳамаш качествои зуранд духтаро, ҳичи намешаванд. Мана Ино спортивниё 500. ана 500 сомона бо спортивниё ҳастай. Спортивниёи хушрӯ. Тагин барои ҳоҷиёбо овардаги. Ё чанд пул? Ёам 500. Мана инам 500 сомон пахтаги бинен чихе хушрӯ. Аҷоибот фасон. Мана духтарако ҳоҷиёна 500 сомон качествашда гап нест духтарако. Астар дора бо мана беҳад фасонай. Медонам ки мекованд ҳоҷаҳо анамхе моделои фасона. Ана баъд ана инора бинен вешилкада гирен. Мана рутон да пушонен. Ира бинен духтарако чихе удобни хушрӯ бори Туркия. Аз ин сиёҳшам ҳастай. нархиш чандан инора? 300 сомон. Мана барои ҳоҷаҳо беҳтарин вариант. И сиёҳшам ҳамин хел духтагиай. материалошон хушрӯ духтаро. Марамат 300 сомон. Анаи чанд пул? Манаи модел бошад 550 сомон. Мана духтарако интихоби зиёд. Мана иноша бобинен иқа хушрӯ. ҳиҷобои фасон 550 сомонай бо арзон мешава духтаро. марамат биёен бо ай пеш хитон бинен. ана қисми болора бинен. инаи сиёҳош балшмеркаш чанд сомай? балшмеркаш 500 сомон духтарако. анаи майдош бошад 450 сомон. анаи модел бошад 450 сомон. ҳам балшмеркаш ҳам маламеркаш. хулас бинен духтарако хушрӯги анами куртаву ҳиҷобора. духтаро як двойкаи дига нишон метим. тоза турки. ана ин кожинкаш дарози хушрӯ бестинак. тоза кожае. ҳеч намешавам кожаи 1600 смаяй. Мана
баъд курта дора. Курташам ягон чӣ намешад духтаро. Мана духниткои оригинали турецки 1000 сомона и комплект бо арзон мешава. Бо метавонед як маротиба хитон омада ай пеш бинен борошона. Ана баъдан ҳаст бо иҷада ана ин модело. Ёш чандан? 550 сомон. Мана ҳиҷобои хушрӯ ҳама намудаш ҳаст духтаро. Ана баъд ҳиҷобои батал ҳаста. Ино чанд пул? 750 сомон бо арзон мешавад. ҳиҷобои батал касе пристабад. Ана и 500 сомон. Мана ҳиҷоб хариданӣ бошен духтаро. ҳатман анами нуқтаи савдо биёен. беҳтарин нархҳо пешниҳод шудагиай. Ина марҳамат боварӣ дорум ки маъқултон мешава. Ана баъд ана и новинка хушрӯгии ира бинен духтаро. модели нави нав материалаш ҷакардаяй. ира бинен охи духтаро. ай пеш ногуфтанӣ беҳтаринай. нархаш чанда ира? 1000 сомонай бо арзон мешава. лекин дар ҳақиқат ҳам духтаро хушрӯай. бана бинен аҷоибот фасон қисм. ана ба 400 сомона бо инаи ҳиҷоба бинен. ия материалш духтаро беҳтарин качестваяй ҳечи намешава. мана а ино чӣ? ҳамо 1000 сомонаи сафеде ки нишон додем. расветкош диден сиё дора, молочный дора. ана баъд спортстилора диден духтаро. спортстило чанд буд? 5 см. мана ҳиҷобои спортстилои оригинал 500 сомон. моделои новинка духтарако. марҳамат бинен. бо як маротиба ай пеш биёен хитон сифати боршона бинен. баъд қоил мешавен ки дар ҳақиқат ҳам борои хушрӯа иҷада. ана духтаро ҷакардора диден чӣ хушрӯан. як бор дигар такрор мекунем. ин аввор аз бозори корвонай тарафи пажарка дуюм дарвоза байни дуюму сеюм мешава. 104 магазин. ряди магазинои шишагӣ. марҳамат биёен духтарако бинен.